раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода дар ноҳияи Вахш нахуст аз рафти корҳои сохтмонӣ майдончаи варзишӣ воқеъ дар деҳаи Тепҳалиқи ҷамоати шаҳраки Киров дидан намуд. Инҷо ба раиси вилоят иттилоъ доданд, ки майдончаи варзишӣ дар масоҳати 800 метри мураббаъ бо маблағи 280 000 сомонӣ сохта мешавад. Корҳои асосӣ дар майдончаи варзишӣ ба анҷом расонида шуда, танҳо қисмати болои майдонча ва равшандиҳии он боқӣ мондааст. Соҳибкор Комилҷон Раҳмонов тасмим гирифтааст, ки дар баробари бунёди майдончаи варзишӣ дар шафати он ҳавзи шиноварӣ барои наврасону ҷавонон сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳад. раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода ба соҳибкори маҳал барои анҷом додани чунин ободкориҳояш изҳори миннатдорӣ намуда, барои ба анҷом расонидани корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд дастуру тавсияҳои судманд доданд. корҳои сохтмонӣ дар коллеҷи аграрӣ барои 600 нафар донишҷӯ дар ноҳияи Вахш соли 2018 оғоз гардида, то кунун қисмате аз корҳо дар ошиёнаи якум ба анҷом расонида шуда, бо ҷалби 20 нафар устозҳои маҳаллӣ барои бардоштани пойдевори бинои асосии коллеҷ корҳо идома дорад. масъулин зимни суҳбат иброз доштанд, ки соли 2020 бо сабаби пандемияи коронавирус корҳои сохтмонӣ як муҳлат қатъ карда шуд. ҳамакнун бо мусоид омадани шароити корӣ корҳои сохтмониро вусъат дода истоданд. раиси вилоят соҳибкорро муваззаф намуданд, то корҳои сохтмониро тезонида дар муҳлати пешбинишуда тамоми корҳоро ба анҷом расонанд. дар доираи корҳои ободонию созандагӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳибкорони ноҳияи Вахш бо бунёди иншооти таъиноташ гуногун аз худ дарак медиҳанд. дар маркази ноҳия бунёди литсеи касбии технологӣ дар назар аст. пас аз бунёди литсеи мазкур хонандагон омӯзиш гирифта, пас он метавонанд дар корхонаҳои истеҳсолӣ кору фаъолият намоянд. масъулин ташкил шудани литсеи касбии технологӣ дар ноҳияи Вахшро мувофиқи мақсад арзёбӣ намуданд. 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки санаи таърихӣ ва ифтихорӣ барои миллат арзёбӣ мешавад, мардуми созандаву меҳандӯси кишвар бо ободкориҳо мехоҳанд аз худ дарак диҳанд. дар ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ маркази хизматрасонии дуошиёна, ки дар ошиёнаи якум тарабхона ва дар табақаи дуюм меҳмонхона дар назар аст, интизор меравад то солгарди истиқлоли давлатӣ мавриди истифода қарор гирад. раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода бунёди чунин иншооти хизматрасониро, ки боиси муҳайё гардидани ҷойҳои корӣ мешавад, саривақтӣ арзёбӣ намуданд. сохтмони дуконҳои фурӯши маҳсулоти ширӣ ва аз навсозии корхонаи коркарди шири нуфузи Вахш бо маром идома дорад. соҳибкори ватанӣ дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дукон ва корхонаи коркарди ширии нуфузи Вахшро бо усули муосири меъморӣ бунёд намудаанд. дуконҳои фурӯши маҳсулоти ширӣ ва аз навсозии корхонаи коркарди ширии нуфузи Вахш дорои 6 дукон буда, баъди пурра ба кор оғоз бахшидан, бо фарогирии занон ва духтарон аз шаҳраку деҳот 20 нафарро ба ҷои кори доимӣ таъмин намуданд. инҷо ба раиси вилоят иттилоъ дода шуд, ки маҳсулот бо сифати баланд омода шуда ба 8 ноҳияи гирду атроф тақсим карда мешавад. Қурбон Ҳакимзода дар идомаи сафари кориаш аз рафти корҳои сохтмонии корхонаи бофандагӣ дар ҷамоати 20-солагии истиқлолияти давлатии ноҳияи Вахш дида намуда, ба масъулин барои ба анҷом расонидани корҳо дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. соҳибкор Бароталӣ Юсупов ба раиси вилоят иттилоъ дод, ки баъди пурра ба анҷом расонидани корҳо ва ба роҳ мондани фаъолияти мунтазам, наздик ба 500 нафар сокинон ба ҷои кор таъмин хоҳанд шуд. қисмати асосии корҳо ба анҷом расонида шуда, устоҳо талош доранд то ҳарчи зудтар корҳои боқимондаро бо сифати баланд ба анҷом расонанд. пас аз боздид аз иншоотҳои ҷашнӣ, раиси вилоят бо соҳибкорону фаъолони ноҳияи Вахш суҳбат намуда, барои ободкориҳо дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия изҳори миннатдорӣ намуд. раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода гуфтанд, ки бояд ҳамагон паёми сарнавиштози пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ намуда, баҳри фардои меҳани азизамон ҷаҳду талош намоем. зеро роҳбари давлат баробари таҳлилу натиҷагириҳои соҳаҳои иҷтимоию иқтисодии кишвар моро барои солҳои оянда вазифагузорӣ намуданд. аз таҳлилу мушоҳидаҳо бармеояд, ки нақшаи иншоотҳои ҷашнӣ дар ноҳияи Вахш камтар аз 75% дар бар мегирад. нақшаи кишти картошка низ дар ноҳия ҳоло низ 100% иҷро нагардида аст. фарогирии кӯдакон дар муассисаҳои томактабӣ наздик ба 8%-ро ташкил менамояд, ки ин нишондиҳанда қаноатбахш нест.
аз ин ро зарур аст то бо ҷалби соҳибкорони ватандӯст бунёди якчанд муассисаҳои томактабӣ дар ноҳия ба нақша гирифта шавад. раиси вилоят бо ёдоварӣ аз таъкидҳои роҳбари давлат гуфтанд ки соли 2021 барои мардуми сайёра соли ниҳоят вазнин хоҳад буд. аз ин ро мебояд ҳар як порча замини корами обиро самароноку оқилона истифода намуд. бояд дар сол аз замин то 3 ҳосил ба даст овард, зеро мушоҳида мешавад ки заминҳои ноҳияи вахш ҳосилхезанд. сол то сол шумораи аҳолӣ зиёд шуда истодааст. роҳҳо дар маҳаллаҳои навбунёдро сангфарш ва мунфарш кардан пеш меояд. аз ин ро бо дастгирии маҳал ва соҳибкорон бунёди роҳу пулҳои нав ин шабу рӯз мувофиқи мақсад аст. мушоҳида мешавад ки шароити китобхонаҳои деҳотӣ на он қадар хуб аст ва таваҷҷӯҳ аз ҷониби масъулин кам ба назар мерасад. баъзан вақт хонандагон бо сабаби дастрас накардани китобҳои илмию бадеӣ ба китобхонаҳои вилоятӣ муроҷиат мекунанд. аз ин ро масъулини соҳаро зарур аст то ба шароити китобхонаҳои деҳотӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда онҳоро бо асарҳои тозанашри илмӣ таъмин намоянд. дар охир раиси вилоят бори дигар ба соҳибкорони ватандӯсти ноҳия изҳори миннатдорӣ карда аз ҳамагон даъват ба амал овард то ба хотири сазовори истиқболи арзанда аз ҷашни ифтихории миллат 30-солагии истиқлоли давлатӣ шурӯъ аз хона то кӯча ва маҳаллаю ноҳия корҳои ободонию кабудизоркуниро вусъат бахшанд.